Салом алейкум дӯстони азиз. Мо дар мошинбозори шаҳри Хуҷанд қарор дорем. Имрӯз аз нарху навои мошинҳо барои шумо маълумот медиҳем. Дӯстон, чанд вақт мешавад ки мо аз нарху навои мошинҳо барои шумо маълумот надодем, зеро ки ин пандемия, яъне коронавирусе ки тамоми дунёро ба ташвиш овард, Тоҷикистон ҳам аз ӯ дар канор намонд. Дӯстони азиз, хай дуо мекунем ки муҳоҷирон соғ саломат рафтан, соғ саломат боз ба ватани худ баргашта биёянд ва дуо мекунем ки Худованди мутаол ҳамин касалиро аз Тоҷикистони азизи мо дур гардонад ва аз тамоми дунё дур гардонаду сокинон боз ба ҳаёти пешина қадам монанд. Опел Караван солаш 96. Ман чӣ хеле ки дидесед, 4 баллон нав будааст. Худи шофир гуфтанд ки 4 баллон нав задагӣ гуфта. Ин дохили салон, ин коробкаш механик, яъне CD плеер дорад, пробегаш 329 ҳазор километр. Ин ҳолати салони мошин, ин ҳолати салони кафои мошин. Намуд аз қафои мошин. Ин багаж аст. Мотор 1.6, простой, сӯзишворӣ газ, бензин. Ин чӣ хеле ки дида истодем, ҳолати мотори мошин бисёр ҳолаташ хуб. Нархи мошин 28 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 93 753 51 51. Toyota Camry солаш 2008. Мошин американка. Ин балонаш дар ҳолати хуб. Вагони ҳоҷи бево? Гаштагӣ будааст. Мошин гаштагӣ. Ин дохили салон. 4 электропакет, центр замок, коробкаш автомат, титроник, CD плеер, монитор, борташ компютер, климат контрол, мультирул, ҳама наворотҳои ин замона. Ин ҳолати салони мошин. Ин сиёҳшишаш то кие? Муҳлати сиёҳшиша то октябри 2023. Ин ҳолати салони кафои мошин. Ин намуд аз кафои мошин. Ин задни камераш ҳам ҳаст. Ҳоҷи бобо, ябо хушоед пуште? Ин дохили салон. Кафои багажаш. Ин якта запаски балонаш ҳам ҳаст. Ин пробегаш 133 ҳазор километр. Мотор 2, сӯзишвори бензин, расходаш 10 литрда 100 километр мегардад. Раҳи ростба 9 литр мехӯрад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 110 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 272 22. Opel Zafira солаш 2003. Инҷой будааст. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ин ду электропакет, коробкаш ин механик, ин CD плеер дорад, USB плеер. Ин ҳозир пробегиша мефаҳмем. Пробегаш 270 ҳазор километр. Ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони кафои мошин бисёр дар ҳолати хуб. Ин намуд аз кафои мошин мана. Ин балонош дар ҳолати хуб. Мотор 1.8 Ecotec, сӯзишвории газ бензин. Газаш Евро 4. Расходаш 10 газ киди 80-85 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 50 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 932 чанд 08 00. Opel Caravan G солаш 99. Мани ҳолати балонаш. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механик ва инҷа CD плеер, USB плеер. Пробегаш 438 000 километр. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6 Ecotec, сӯзишвории газ бензин. Расходаш 10 газ ки 100 мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 40 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 880 33 70. Mercedes-Benz Classic солаш 96. Ин намуди берунаи мошин. Ин намуд аз қафои мошин. Дохили салон ду электрипеш, коробкаш механик, CD плеер, центр замок. Пробегаш 198 000 километр. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Салонаш объёмный будааст. Хеле ки дида истодед, багажаш, балони газаш. Мотор 1.8 простой, сӯзишвории газ бензин. Расходаш чанд тако? Расходи газ киди 10 газ киди 75-80 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 35 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 879 15 63. Mercedes-Benz 211 кузов, солаш 2009. Ин балонош дар ҳолати хуб. Дохили салон 4 электропакет, CD лифт, коробкаш автомат, CD плеер, монитор, климат-контрол, борт компютер, ҳама наворотҳои ин замона. Пробега 62 000 километр. Ин ҳолати салони мошин. Ин сиденьяш кожаный мебошад. Ин ҳолати салони қафои мошин. Бисёр ҳолаташ хуб. Ин люкам дорад. Ма мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Мотор 35, сӯзишвори бензин, расхода 12 литр ва 100 километр мегардад. ин чормахтик мебошад. Ин чизеш? Винаш, винаш. Мени винаш. Чанд пул гуфтасидине? 150 000 гуфтем, савдо мешавад. Нархи мошин 150 000 сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 816 55 66. Lexus RX 350 солаш 2007. Ин ҳолати балона, сарҳолати хуб. Ин намуди берундаи мошин. Дохили салона мебинед. Дохили салон чор электропакет, центр замок, ин коробкаш автомат, титроник, CD бор компютер, климат-контрол, ҳама наворотҳои ин замона. Мани ҳолати салони мошин, мани бомаш панорама. Ин ҳолати салони қафои мошин. Ин намуд аз қафои мошин. Нархи мошин 158 000 сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 720 00 48.